Салом алейкум подписчик. 120,000 подписчикада. Не бародару то. Салом алейкум подписчикони канали GapTG. Ин або мо бо ҳамин канал. Хулоса я одам да каналаш 120,000 подписчикада ралик яъне Рамазон мо авайда як камтарак сюрпризчаи тенҷ тайёр кардагим. Неожиданно хонашо мерем. Рафтем. Да бачако тортам тайёр шуд. Сюрпризи тенҷ мешавад. Дар рӯи торт навистаги рал 120,000 подписчик мубория. Антари карочи. Апаҷон печон шуд тамом метарем шуд. Хулоса бачако торта гирифтем. Торта гирифтем. Мешнем да мошин мерем. Вперёд, братан. бародарои азизи ман ина растем мошина ҷавоб майли чака панод бахту ака ина мошиниш ҳамиҷа дай ака чанд ба хиёлм ҳамиҷа и аҳволи мошин шаби бё хай мерем ҳамиҷа трезошонуя ина бародаро овардем сюрприз мо нагуфтем инами торт буд ина ака райхо бедор кардем Беяд хисан шидам ширини акаи мақсад чихе бифаҳмонам айхо ба ширини хестем ин маънои зура дора имрӯз барои мора бачакои канали GapTG идодар ва адодаре ки пишти камера истодаги ҳарлаш беҳтарин инсонан миян мақсад ҳар як мелаш да қадиман да барман ва ма чӣ гуфтанем ҳар як мухлисире ва ҳар як бародаре ки мақсад ами ютубда интересоват мекуна бидроен GapTG подписатсия кунем бо ма худам кӯшиш мекунам ам канала то 10,000 подписчика бихезонам да дасти ами бачако битам ягон трек моли метам треке ки дар канали худам набоша ай шумо чие фақат подписка ва просмотр ҳар як чизотона ва ай директори ами канал хоҳиш мекунам ки чизои бамани бамазмун бикунем ки мардум да интерес нишава ва ғарибо зих нашава ҳар як ва як чизано гуфта намонем ки гуфтем агар 10,000 подписчик дар канал шава як консерти бепул ташкил карда мешавад хеле бепул мардум медрояд бепул мардум медрояд ами вай мекунам кайфша мегирам беҳтарин зур мешава ин ама 120,000 шидем 121 ташнаи сари хестам айхо яки бачако барои 120,000 буданам ада торт овардани ҳамаш ай пишти шумоем мухлисои торти мани торти ҳамаш шумоям акасабиен як кусоки мезанем бошем бародарои GapTG подписчикои GapTG канали ралик официал ва дига канало ғарибо умуман подписатсия кунед ҳамин каналда зинда бошем мо торт безанем